Ассалому алейкум Hazrat. Ва алейкум салом ва раҳматуллоҳ. Hazrat соди хубӣ? Алҳамдулиллаҳ. Ягон дору тавсия намедӣ бародародам? Конечно метем иншааллоҳ. Натуральни бе химикат дору тавсия метем. Чӣ барои жилудка бошад, чӣ барои почки бошад, чӣ барои аллергия дошта бошад, хунаш чиз бошад, марҳамат. Ира баъди ҳиҷома мезанӣ иншааллоҳ хела хуну ба давиш мезара, хуну гардиш мезара. Жилудка марҳамат. Натуральни полнисти натуральни барои простатит, барои почки, барои сосуд, хуна, циркулясия додан. Хулас палмаи палса барои мардонагӣ бениҳоят хуб аст. Барои фарзанд масалан кушоиш додан ёфтан бениҳоят хуб аст. Иншааллоҳ метавонед ки дар номерои рӯи экран бинависед. Мо иншааллоҳ чарх боша ба тамоми шаҳрҳои Россия равон мекунем. Ва маслати ва барои рудара возраша баровардан 4 интимин барои узви бадан ханакиш полис намаш. Хулас бо чӣ тавсия мо хоҳем на барои фарбешавӣ, барои чизе ки бухоин ҳаст иншааллоҳ. Ва духӣ